дар ин саҳифа мо бо шумо алифбои забони англисӣ ва тарзи талаффузи ҳарфҳоро мегузорем. ҳарфи аввал ҳарфи a apple apple b butterfly butterfly c cat d dog e elephant f flower g giraffe h house I ice cream j jellyfish k king l lion m moon n nurse o or p panda q queen r rabbit s sun t tree u umbrella v violet w walrus x xylophone y yo-yo z zebra дар ин саҳифа мо бо шумо садонокҳо ва ҳамзадоҳои забони англисиро мегузарем. чӣ хеле ки пештар гуфтем, забони англисӣ аз 26 ҳарф иборат мебошад ва аз 26 ҳарф 5 тои онҳо садонок мебошанд ва боқимонда ҳарфҳои ҳамсадо. садонокҳо ба англисӣ мешаванд vowels. ҳарфҳои a e I o u ҳарфҳои садонокҳои забони англисӣ мебошад. пас аз омӯхтани ин ҳарфҳо шумо ба ин ҳарф дигар a нагӯед. ин ҳарф дар забони англисӣ a мебошад. ба ин ҳарф бошад e ёки e нагӯед. ин ҳарф дар забони англисӣ e мебошад. ва ин e нагӯед. ин ҳарф дар забони англисӣ ҳарфи I мебошад ва ду ҳарфи дигар o ва u ҳамсадоҳо бошад. ба забони англисӣ мешаванд consonants. ҳарфҳои b c d f g h j k l m n p q r s t v w x y z ин ҳарфҳо буданд ҳарфҳои ҳамсадоҳо. шумо дар ин дарс танҳо ба тарзи талаффузи ин ҳарфҳо диққат кунед. дар баъзе ҷоҳо баъзе ҳарфҳо бо дигар ҳарфҳо вақте пайваст мешавад дигар овозро медиҳад. онҳоро мо дар дарсҳои минбаъда бо шумо мегузарем.